салом дӯстонам, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали оилавии мо. умедворам хонободу тансиҳат ҳастед. чанд рӯз пеш ҳамин қадар офтоби хушрӯй кардагӣ буд. мо фикр кардем ки ана баҳор омад. не 3 рӯз шуд ки ана ҳамин хел барфи бисёр борида истода, заминҳо гашта пури барф шуд. ранге ки зимистони қаҳратон омада бошад. дар ин ҷо бошад, берун зимистон ҳам бошад. шукронаи Аллоҳ, даруни хона, даруни дилҳо баҳор аст. дар ин ҷо ман кекс кардам бо тухм, кефир, шакар, камтар равған, орд. чхеле ки медонед, ин рецептро ҳама медонад, барои ҳамин ман нишон надодам. ва дар ин ҷо бошад, чхеле ки мебинед, ман хостам ба шумо ана ҳамин хел як намуд пироги зебо ва болаззатро нишон диҳам. барои хамири пирог ба мо орд 400-500 грамм, 150-160 грамм равғани маска, яъне сливочное масло ё ин ки маргарин, 1 чайни ложка намак, разрыхлитель ва анамихе 200 мл кефир ё ин ки сметана. хамира молида тамом кардам. хамир тайёр шуд. акнун ба тайёр кардани маҳсулоти дарунаш мегузарам. барои даруни пирог ба мо гӯшт, пиёз ва картошка лозим аст. ан ҳамин хел картошкаро гирифта 4 кунҷа реза мекунем. ман ин картошкаро ҳамаашро наандохтам. рости гап, ин бисёртар, як картошкаи калон буд. ман нисфашро гирифтам. дар ин ҷо бошад, пиёзро низ реза кардам, гӯштро низ қима кардам. хамири мо дам гирифт. акнун хамирро гирифта ба 2 қисм тақсим мекунем. як қисмашро калон ва як қисмашро камтар майдатар мекунем. қисми калонашро аз поён ва қисми майдатарашро аз болои пирог мегузорем. қисмҳои ҷудо кардаамонро анами хел зволла мегирем. аҷоиб, хамири эластични наз омадааст. ва ба даруни пакет анами хел ба даруни салафан гирифта мемонем, то ин ки камтаракак дам гирад. баъд гирифта анами хел тунук мекунем баробари листе ки шумо ё ин ки лайле ки шумо дар он мепазед пирогро. анами хел ман тунук кардам. боз ҳам ҳама тарафашро баробар мекунам, баробари лист. чхеле ки ман гуфта будам, зволаи калонияшро аз поён мегузорем. гӯшт, пиёз ва картошкаи реза кардаамонро бо ҳам омехта карда, мурч яъне чорни перец, намак ва зира рехта назакак мекобем. ҳамаашро омехта мекунем ва барои хамирамон баробар тунук мекунем.
пиротамонро барои хамир нағз бар рӯи зволаи тунук кардаамон хушрӯй тунук кардам. чӣ хеле ки мебинед зволаи дуюмро тунук карда ба болояш гузоштам ва бо некҳои даст анамихел гирдояшро маҳкам мекунем ва инчунин баробар мекунем. як дона зардии тухмро бо як қошуқ шир омехта карда ба рӯи пирогамон мемолем ва камтаракак 2-3 дақиқа нигоҳ медорем то ин ки боз ҳамон рӯи пирог тухм яъне тухму шир шах шавад камтар. боз як бори дигар мемолем тухм ва ширро ва бо хоҳиши худ оро медиҳем. ман барояш мак мемолам ва дар духовка 35-40 дақиқа ба дараҷаи 170 градус мепазам. пироги мо тайёр шуд. агар ба шумо низ писанд омада бошад ба хонадони худ анамихел пироги бо лаззат тайёр кунед. умедворам ба ҳама писанд меояд. дар ин ҷо бошад мо магазин омадем, магазини континент. дар ин ҷо тамоми чиз ҳаст ва чанд хел ҳам магазинҳо рӯпаро истоданд. детский мир ва чанд магазинҳои дигар. ва мо бошем ба ин магазини калон даромадем ва камтаракак нархҳоро тамошо кардем.
мо дар ин ҷо аз магазин омадем. зир ба хона рафта либосҳои харидаморо нишон медиҳам. Камтарака харид кардем. ана мо ба хона расидем. акнун мувофиқи ваъда чӣ хеле ки гуфтам, ман либосҳои харидаморо нишон медиҳам. дар ин ҷо намихел барои худам рюкзак харидам. чанд бор шуд мехарам гуфта истода будам, имрӯз харидам. ва намихел як пойафзол харидам, пойафзоли ҳамранги рюкзак ва ин бошад. водолазка ва бурукча барои ҷиянам. ҷиянам инҷо омодагӣ буд. ва ана ҳамин полотенца, сачоқча барои кухни, барои пухтупаз. боз дар ин ҷо ана мехел 4 хел рӯймол шарф яъне гирифтем. скидка шудагӣ буд. шарфҳои зебо ба мо писанд омад, гирифтем. ва дута якхела ва дутои дигар хел барои очам, янгаҳум ва худам. дар ин ҷо бошад ана мехай бозича гуфтанд ки мегирем, хай гирифтем. барф ҳоли ҳаст дар ин ҷо, гарчанде баҳор бошад, ман нишон додам барф. ва ана ҳамин кофта барои духтарам аз детский мир гирифтем. ин чизои барои кӯдако. дар ин ҷо бошад камтар дигар аз лента даромада. ана мехел барои субҳона ва мева ягон чизи даркориро камтаракак харид кардем. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи худро ба охир мерасонам. хайр дӯстонам, дар паноҳи худо бошед. агар видеоҳои мо ба шумо писанд омада бошад, ба ёру дӯстонатон падилитса кунед, обуна шавед ва инчунин лайк гузоштанро фаромӯш насозед.